салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Манам бо шумо Овраи Наҳум километр. Ба канали худам хуш омадед мегӯм. Бародарони азиз, пеш аз видеоро тамошо кардан лайк мечиқем ва дар канали мо подписатсия мекунем, ки аз видеои нав бахабар шавем. Мегзарем ба темаи асосӣ. Шахсоне ки дар сомонаи YouTube мисли мо мехоҳанд ки сум кор кунанд, бас ман шумо дар як канали беҳтарина предлогат мекунам, ки пешниҳод мекунам, ки канал 18000 подписчик дорад, сообществоаш кушодай, эфириш кушодай. Канал ягон хел жалоб надора, қоидави чоткай мегириву корш мефармонем. Фақат чико кандар кор, соат ҷамъ кардан кор ва монетизация гирон кардан кор. Шахсоне ки агар соат ҷамъ кардан наметавонед ба мо инми рақамҳо муроҷиат кунед, соатҳои шуморо пур карда метавонад. Монетизация равон кардан наметавонед, ҳамин рақамҳо дам занг занед, монетизациятон ҳам гирон карда метавонад. ишқилиб канале ки 18000 подписчик дора, нархиш 20000 рублея. Канала вақте ки мегири истифода мебари, ҳами любой подписчикам ки дрома дид мебина 18000 подписчик дора. Хеле мега ки блогери пешен шумо. Ишқилиб канале 18000 подписчикара гуфтам, нархиш 20000 ай. Мегзарем ба дига канал. Канал ҳастай 2500 подписчик дора, эфириш кушодай, сообществоаш кушодай, нархиш 10000 ай. Шахсоне ки даги ҳамихели каналҳо дар корай ва мехоҳем ки дар YouTube знамените шавем, блогер шавем ва ё ки видеои худтон партоен, бас ҳамин рақамҳои рӯи экрана занг бизанед, дар хати алоқа бироед, чақчақ мекунем. Дар ин рақамҳо имо, WhatsApp ҳастай. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. лайк меҷиқем ва дар канали асосии ман агар бихоҳем ки подписатсия кунед, силкаша дар ҳамин комментария мемонам. Бидуред ҳамин комментарияда силка мондаги, ҳамин силкада бидуред канали омӯзиши YouTube, канали основной мая. Бидуред подписатсия кунед. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Тоҷикистон ба пеш.